кленть навистам ки ман дар ҳамин наздикии хона дуруст кардам. ина бечора хест омад ба ҷои майда овқот барам имада имара ёрдам кунӣ омад. и ҳамун кленть боша чӣ боша? биё ёрдам кун родной. Hi man. Sorry my friend. Risk kardam. Oh no, it's okay. Thank you very much man. I'll pull you. Sorry man. I'll pull you out. Туда. Yeah. Okay. бечора. биё телака меброем. My friend. Телака меброем. Good. No. This guy telak меброем. Thank you man. Sorry my friend. Man, ya minnu da kafa be. Bek.